Ассалому алайкум бародару, салом ба тамоми ҳамватанони азиз ва подписчикои канали Автолайф. Пеш аз ҳама рӯзи ҳар яки шуморо ба хайру шодӣ мегӯям. Дар ин навор якчанд мошинои беҳтаринро аз мошинбозор омода кардаем ва имрӯз барои шуморо пешкаш мегардонем. Навора то охира тамошо кунед, дастгоҳро фаромӯш накунед. Дар навор яктаи лайка бигзорен ва ба шумо тамошои хуба хоҳон ҳастем. Саломат ва зинда бошед. Assalomu alaykum barodarjonon ki baz safedchavi pust ya'ni pes megan tanqisi megashad. Mana barodarjonon mo baroy shuma ro ovardim. Dar mohi sharifi Ramazon mo da shuma 1 moh skidka taxfif ya'ni e'lon mekunем. Mana metoned dastras гиреб барои safedchavi pust, pigmento tabletka va maz. Inchunin baroy касалиҳои писарӣ аз маз, собун, барои ревматизм буғумдар mana намудо аста. Инчунин барои угри, доначав наракои рӯя гум кардан, аджими рӯя гум кардан, ҷинҷ мезанад ку барои ҳамуно метавонед дастрас кунед ва инчунин шумо метавонед аз ширкати мо дастрас кунед. номеро дар поёни видео 1 моҳи Рамазон ба шумо тахфиф эълон мекунем. ҳамватанони азиз, шумо мехоҳед ки граница гузаред ва намедонед ки ба кадом ширкат муроҷиат намоед. мо ба шумо тавсия метиҳем ки ба компанияи Акаи Алиҷон муроҷиат намоед. Акаи Алиҷон шуморо ба граница бурда меорад ва барои дуруст кардани документҳоятон ба шумо кӯмаки худашро мерасонад ва нархи роҳгирош ҳам арзон аст. номерҳо дар рӯи экран аст. метавонед занг бизанед, барои шуморо бештар маълумот метаҳад ва бо арзонанӣ мекунад. аз номи канали Автолайф суҳбат кунед. Toyota Camry бародаро, Camry 6 2018 сола, Америка, нозада. Объем мотор двуним бензин. Зама ҷо шахшу ба навор мегирем, тамошо кунем. Комплектацияш ҳам зура. 4 баллона, ҷа тонировкаш салона. Маромад на салон. Хуб автомат, старт стоп, бо компютер. Хуб сиденьё лифт, чухолои нав. Хуб ҳама навороташ кор мекунад. Бе ягон проблем. Барои проверка кардани мошин мисол ина чишай бародаро. Вин-коди мошин. Як ҳам мега ки нозада аст. 100% мисол ҷавоб мегем. Неге хафон немеяд, хафон тамошош кунем. Нақша. چند سوم گفتی яка нақша? 320,000 номерош. خب 320,000 сомонӣ номерош хати мисол. Америка 19,000 дашт. Пробегшо? Пробегиш 19,000 будааст. خب номеро телефон табгӯ акамоне? 93 48 3 занг мезанед, яка барои шуморо або бештар маълумот метавонад бо муомилаам дорад. BMW X5 бародаро 2004 сол, объемаш 4 як тамошо мекунем. Хоб тонировкаш солона буда. گوش کردم خب الکتروپاکت چهارمی سالن اون همه طرفه X5 خیلی میگه از سالا تنیروفکا داره کожний салон گفتیم کожний
салон, электропакет, коробка автомат, кондиционер, люк. Хоб, ҳама ята кор мекунад. Чанд та гуфтест якайра? 75 та. 75 та мега бо муомила дора. Номро чанд ака? 908 908 97 97 61 61. 61 61. Занг бизанед накада бо муомила дора. X5 бародаро. Астраҷи Караван бародаро. 99 сол. 1616. نهم ساله 1616. چورنی سالون الکتروپاکت چند تسته؟ بکسکه چند؟ کجا گشتگی ماشین؟ کجا سالانه حجت داره. Электропакет, коробка механик, хоб кондиционер, ҳамаи дора. Мошин да кондиционер кор мекунад. Мошин да хуҷанд гаштаги солона ҳуҷҷат дора. Хоб чанд та гуфтест якайра? 55 та мега бо муомила дора. 93 33 63 98. زنگ بزنید نکده با معامله میشه. نمره گفتم صدکه باردارو سال باروش 99 سال. объемش 1 16. خب تماشا میکنیم. دیره چند تا گفتیست یکا؟ 47 نمونه 47 تا мега бо муомила дора. сасяниш соза бензини холӣ бидай. коробка механик, обчорни салон. кондиционер дора ка? кондиционер дора. номро чанд ака? 93 611 20 занг бизанед накада бо муомила дора. Nexi 2 бародаро 2012 сол. Чор дискет престиж. Nexi 2 2012. тамошо кунем. асоиб шака
объемش 1.16. Tamam şüknen. Коробка механик. Xo'p. Kondisioner dora. Xo'p, 1.16 37 мегака бо муомила дора. Номерош 917 98 80 71. Занг зан накада. Бо муомила дора. Nexi 4 2012. ассалому алайкум бародару, салом ба тамоми подписчикони канали Автолайф ва он бародароне ки айни ҳол моро тамошо доранд. Инҷо хеле ки шумо дида истодед магазини авто аксессуари канали Автолайф кушода шидагиай бародару, тамоми молҳои ороиширо ай мошиниҳо дорем. Чхолтон дар кор мешавад, поликои оригинал, тамоми бигем ҳамин чизе ки дар кори мошинида бигем ҳастай, лампочкаи ксенон, дигар чизое ки мошиниро яъне базеб мекунанд ҳастай. ҳатто доставка барои подписчикои канал 90% тамошобинои мо аз Россия ки ҳастанд, шумо метавонед доставка кунед ва доставка барои шуморо беплай. хулоса номерои ма дар рӯи экран мешавад, метавонед дар WhatsApp муроҷиат кунед. боз як магазина хушо сиёмка мекунем, метавонед чхолоро бинед, палатка, дигар молҳое ки барои шумо дар кор